вале нафарҳое мегӯянд ки мо документ надорем чӣ хел кунем. Ина моро начальникому ҷавоб дод. Ҳамин мошин ки фар омаден мегира, провожат мекуна, роҳӣ мекуна бе ташвиш. Сабаби намиха чорта ҳайвон гӯ хӯрда ина тоҷикора ина ме. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен. Имрӯз дар аэропорт Домодедово қарор дорем. Ай вазъияти тафтиш нафарҳои бедокумент ва бародарҳое ки мераванд шуморо маълумот мерасонем. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед ва нигоҳ кунед. Нафарҳое ки тамошо дорен лайк ва обуна шидана биҷиқен. ҳам видео паҳн мешавад, дигарҳо хабардор мешаванд, ҳам мо ҳам хурсанд мешавем ки мардум дастгирӣ мекунад. Фикр мекунем беҳтарин ай. Рекламаҳоро мемонум ва сар мекунем мавзӯъро. Аэропорт Домодедово тафтиш ҳастай. Назар ба пештарара бигем зиёдтар шидагиай. Бо ё худшон медонанд ки кадом вақт рейси Тоҷикистон ё ки Узбекистон мешава, бигем ки пеши рейсда меистанд. Ба ҳар ҳол эҳтиёт бошед. Вале нафарҳое мегӯянд ки мо документ надорем чӣ хел кунем. Шумо метавонед ки дар WhatsApp билета ки гирифтен номерҳои Фарух бародармон ки чандин видеода монда будем ва чандин нафарҳоро роҳӣ карда буд, номерҳоша роҳӣ мекунем. Иншаллоҳ ҳамин мошин ки фар омаден мегира, провожат мекуна, роҳӣ мекуна бе ташвиш. Ва дар аэропорт қарор дорем бигем ки ҳодисае ки гузашт, чӣ хеле ки дар ӯ видеоро ҳам гуфтем зарарша ба мардум расонд. Чандин нафарҳоро пурсидем, начальникҳошон, шефҳошон бигем ай ҷои кор ҷавобшон ки додиянд, ай ҳамин сабаб мега рафтестем. И бародарам мепурсем. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Муҳоҷирои тоҷик эҳтиёт бошедон. омади тафтиш хеле омадем тафтиш кардестан акама бегаи сар меша. бале Камака худтона нигаҳ кунед ки вазъият чатоқ шидагиай. Ина моро начальникому ҷавоб дод. Ай ҷои кор ки брен айса мушавӣ ки бре ки ғамту натиян. Ина бароям қа мегум эҳтиёт боша, эҳтиёт боша, эҳтиёт боша. ай сабаби ҳамин мақсад ҳодисаи шидагӣ сабаби намиха чорта ҳайвон гӯ хӯрда ина тоҷикора ина ме ҳак гуфта аввалошона чатоқ кардеста. агар не бигем чанд қа будем дар ҳамин ғарибӣ? Я 2 сол гаштестем да. 2 сол чи дар ҳамҷо. Мардуми муҳоҷир, мардуме ки тамошо мекунад, худтонам тамошомон мекарда. Эҳтиёт боша. эҳтиёт кунанд. боқӣ паноҳи Аллоҳ. Дар канал боше, ягон навигариҳо шава ҳатман шуморо хабардор мекунем. боше.